Банда эсем дар комментария бинависен ки барои зинда мондан ба чӣ хел корҳо тайёрен. 5 секунд вақт пауза кунем бинависен. 5 4 3 2 1. шумо фикрҳоятонро нависонден ва барои зинда мондан одамо тайёранд ки ҳар намуд кора бикунанд. ҳатто ҳам хеле профессияҳое ҳастанд ки одамо дуруни канализатсияҳои туалет даромада тоза мекунанд. яъне ки то есть полностью хичон ягон белқат ягон садилқатни хичон хем медароянд дуруни канализатсияҳое ки туалетаи забиват шудагиай ба даст тоза мекунанд меброянд ва ҳамаи барои чӣ хотирае ки барои зинда мондан то ки ячи биёвӣ бихӯрӣ ва ҳаст ҳамин хел ҳолатҳо дар ҳозира замонам ва вақтҳои пешам буд ира меган одамхӯрӣ, яъне ки одамое ҳастанд ки одам мехӯранд. Ну нахер. ва ӯ албатта ки барои зинда мондан не просто вора мефорашон ки одам бихӯранд. Не ки видеое ки ҳолате ки оз тамошо мекунем бародаро ҳолати реал нест, событие ки кор дар асл рух додагиа ва ҳатто дар бораи ҳамин филмам ба навор гирифтагиан, китобам навишта шудагиа, яъне ки одамо маҷбур мешаванд ки якдигариша бихӯранд. Да что ты, черт побери, такое несешь? ва одамеро ки мехӯранд худаш бо иҷозат додагиа ки ҳо ман оғоз мембирам, короче мара бихӯрен. Пиздец. Чӣ маҷбур кардагиа одаморо ки ба ин кор даст бизананд ва чӣ хел ҳолат шид ки одамо маҷбур шуданд ки якдигаришона бихӯранд ва ҳатто одамоеро ки хӯрдагиан хеши таборош одамое ки наздикошона хӯрдагиа ура ҳеч нагуфтанд. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Интересно? Ҳамада салом алейкум бародаро, бо мо монен. Дар видео тамошо мекунем як ҳолати хеле ҳам аҷоиб ва хеле ҳам страшниро. Яъне ки видеои страшилка пурсиден, страшни бо интересни ва бо ҳамада муҳимаш ки ҳолати реалния. Мо дар инҷа угадат намекунем оё рост боша ё ин ки не. Ва пешаи видеоро сар кардан бародаро, як чизи реални дига ҳам ҳастае ки мехоҳам ба шумо бугум. Ба ссылкаи дар комментария будан метавонем бигзарен, регистратсия кунед дар сайт ва дар бурди ҷанговару бозингаро сум кор кунед. Ва албатта ки ба ёрдами промокод метавонен то 6500 рубла бонус ба даст биёрен. Ҳам ссылка ҳам промокод албатта ки дар якум комментария закрепичтега. 12 октябри соли 1972 клуби Олд Кристенс парвоз мекуна аз шаҳри Монтевидео. Албатта ки варзишгаро хеле ҳам хушҳол буданд ва интизор буданд ки кай ба Сантьяго мерасанд то ки дар оҷа бозӣ кунанд против дастаи дигари. 19 бозингар даъват мекуна 21 рафиқ хеши таборора, яъне ки дар салони самолёт хеле ҳам аҷоиб зур буд. Албатта ки ӯ хушҳолӣ ва хурсандӣ карда парвоз карда мерафтанд. Дар сари ягонташ фикре набуд ки ӯ ба мусобиқа не, яъне ки ҳаракат намекунанд то ки дастаи дигариро бурд кунанд ва ҳаракат мекунанд ки зинда монанд. Парвоз аз Монтевидео ба Сантьяго 20 соат зиёд давом мекард ва ин кор клубда маъқул намешава. ва фикр мекунанд майла анде ягон сум зиёдтӣ метиҳем, не ки тезтар барасем. ва ӯ ба як хулосае меоянд ки ба авиалайнери Fairchild FH227D парвоз кунанд. ин самолёти ВВС Уругвай буд ва дар борти ӯ кор мекард 5 аъзои экипаж. Командири борт Хулио Сесар Ферандес зиёда аз 5000 соат парвоз кардагиа ва через анде боша 29 маротиба парвоз кардагиа. Парвоз через Аргентина хеле ҳам хуб мегзарад. Не ки дар кӯҳҳо наздик шиданда бода ҳаво безеб мешава. Вақте ки бода ҳаво безеб мешава, аъзои экипаж ба як хулосае меоянд ки дар аэропорти наздиктарин бишинанд ва интизор шаванд хуб шидани бода ҳавора. Ман надея чиш интересное ки пешаи парвоз бояд ки ё бисанҷанд бода ҳавора бад бираванд. Хай ҳастаи табиата мешавад чизои неожиданный. Не ки рӯзи дигар бода ҳаво хуб намешава ва бозингарон намехостанд ки бозишона ба рӯзи дигар бигзаронанд. Командири карабл як фикри дигар мекунад. ӯ метавонист ки як раҳи рост интихоб кунад ки аз 200 километрда камтар буд. Не ки дар байн як мушкилӣ буд ки баландии парвоз қариб 8 километра дар бар мегирифт. Бале самолёт парвоз карда метавонист, яъне ки аз 8 километр зиёд ин самолёт парвоз карда наметавонист. яъне ки агар ё парвоз мекарданд критически состояние самолёт қатъи парвоз мекарданд, яъне ки чизе ки аюда дига зиёд мумкин нест. албатта ки кор худаш хатарнок е. бояд запас монӣ ку ягон метр ва ӯ фикр мекунанд ки ба як маршрути боле безопаснитар парвоз кунанд тавассути перевали Планчон. албатта ки дар инҷа пастар парвоз мекарданд ва тамоми парвоз бояд ки ба расчоти хичон 90 дақиқаро дар бар мегирифт. ӯ соати 14:18 парвоз мекунанд. бода ҳаво хеле ҳам бад буд, яъне ки пешта дида намешид. лётчико ба радионавигатор мераванд. соати 15:21 самолёт ба диспетчер хабар метад ки ӯ кӯҳҳоро гузаштанд.
ва ба тарафи север тов доданд. баъди хабара расондан диспетчер ба ӯ иҷозат медиҳад ки ба растани то 3.5 километра поёнтар фароянд, яъне ки охирон дақиқаҳои парвоз мешид барои нишастан, яъне ки оҳиста оҳиста бояд хамидан бигирӣ ку вақте ки ё мехамбонанд самолёта ҳис мекунанд ки корҳо хеле ҳам безеб шудааст ва чизи ғайриоддӣ рух додааст, яъне ки дар самолёт хеле ҳам турбулентности сахт ҳис карда мешид ва лётчикҳо ҳаракат мекарданд ки управлени самолёта аз даст натанд. тарси ӯ ба як даҳшат мубаддал мегардад вақте ки самолёт аз абро мебарояд. ва бародар, агар ки роҳи парвози ин самолёт барои шумо хеле ҳам тарснок боша, ман роҳҳои парвозира, роҳҳои рафтан ба дигар кишварҳоеро медонам ки албатта ин самолёт намерава уҷа ва ба ин маршрут намерава, так что сафари шумо бехатар мешава. яъне ки одамое ки дар Россия қарор доранд метавонанд ба Литва, Полша ё ин ки Южни Корея бираванд якчанд маротиба аз оили ки Россия бештар хубтар кор кунанд. номерои WhatsApp ки дар рӯи экран дистем ба шумо ёрдам метавад ки ба ҷои кор, ҷои хоб шуморо таъмин кунанд ва барои тайёр кардани документациятон ёрдам битанд. марҳамат бародаро, WhatsApp дар рӯи экран, нависен, занг бизанен, танҳо WhatsApp хати беташвиш 100% боварӣ хати. яъне ки баъди аз абро мебуроянд, ӯ мебинанд ки самолёт ҳозирам дар анда, яъне ки ӯ аз кӯҳ нагзаштиянд ва бархӯрдан бо кӯҳ вероятности хеле калон дошт, яъне ки ягон роҳ набуд, бармехӯрдӣ тамом. чӣ хеле ки аллакай шумо дарк карден, самолёт бо зарбаи хеле ҳам сахт ба кӯҳ бармехӯрад ки дар натиҷа қанати рост ва дымби самолёт мешкана. баъдан пеш самолёт бо парвоз мекуна, аз замин қанати чапш мешкана ки дар натиҷа пропеллер корпуси самолёта мезана. баъдан нуки самолёт, фюзеляж ба замин меафта дар як нишебие ки то таҳа лижа мекуна, меояд монанде ки агар дар ёдтон боша, дар гудакетон ё ин ки мумкин касе ҳозирам куна, ба ягон чӣ дар болои барф лижа мекарден аз ягон нишебие. дар як вақт самолёт резка места вақте ки бармехӯра ба як пораи кӯҳ. баъди бархӯрдан 7 одам аз дуруни самолёт мепара ба берун мезана. баданои ӯро дар ягон ҷо дида намешид. аз пассажирое ки дар дуруни самолёт мондагӣ буданд 5 каси ҳуво мемра, аз ҷумла худи Фирадус ва врачи команда. ба наздикии шаб одамое ки аз хунукӣ ях кардагӣ буданд дарк мекунанд ки аз цивилизатсия 1000 километрҳо дуранд ва аз ҳамада бадиша мебуд ки ӯ возможности алоқа кардан бо спасателиҳо надоштанд. дар Монтевидео гарм буд ва ӯ интизор набуданд ки дар ҷои хунукӣ қарор мегиранд, аз ҳамин хотир либосҳои гарм ҳамроҳшон надоштанд ва дар байни одамое буданд ки ҳатто барфа ё ин ки намуд хунукиро умуман дидагӣ набуданд, яъне ки аз странаҳои гарм буданд. одамои созмондагӣ дар ҳамон қисмати самолёт ки соз буд, яъне ки криша дошт, дар ҳамонҷа ҷойгир мешаванд. помощники лётчик хеле сахт захмдор буд ва аз яке аз пассажиро хоҳиш мекунад ки ӯро бипаронад. албатта ки дар инҷа варзишгаро буданд, на ин ки одамкушо. и пассажир аз ин кор даст мекаша. помощники лётчик шаб мемра худаш ва як одами дига рӯз да мемра. аз талини одамои зиндамондагӣ ҳаракат мекунанд ки ягон ҳила кунанд гарм шаванд, баъди ягон кори дигар карда наметонистанд, просто мешиштанд, ждат мекарданд спасателоро. спасателоеро ки намедонанд ки ӯ дар куҷо қарор доранд ва ягон хел бо ӯ связ карда наметонистанд. одамое ки дар инҷа қарор доштанд, самолётҳои спасателоро медиданд ки ӯро кофтестиянд, не ки аз сабабе ки худи фюзеляж сафед буд, спасатело дар дуруни барфи самолёта намедиданд, просто ба болошон парвоз мекарданд, мегзаштанд, мерафтанд. одамо дар корпуси самолёт, албатта ки дар дуру заноам буданд, ба ёрдами помада сос менависанд, не ки и ба ӯ ёрдам наметавад. уже як чанд рӯз мешавад ки одамо интизоранд кай спасатело меояд ва желанишон барои наҷот ёфтан хеле ҳам сахтар мешид. чӣ хӯроке ки дар дуруни самолёт ӯ доштанд, байни якдигаришон тақсим мекунанд. баъди нӯшокиёшон бучиданд то ки аз ташнагӣ нам буранд, ӯ маҷбур мешаванд ки яха об кунанду бихӯранд ва хичонда самоделни очки тайёр мекарданд ки аз рӯшании барф кур нашаванд ва як приёмники меёванд ки ба ӯ суҳбатҳои байни ҳамдигарии спасателиро шунавида мешид. чӣ хеле ки гуфтем, аз дуруни самолёт як миқдор ками хӯрока меёванд, байни якдигаришон тақсим мекунанд, не ки рӯзҳои хеле ҳамдароз дар инҷа мемонанд ва хӯрокҳошон буд мешавад. одамо ҳаракат мекунанд ки хӯрок бикованд дар дуруни самолёт ва дар
як кӯҳи ки беғарз аст, барф ҳичи дигар надорад, вале бардори хеле ҳам ғайриоддӣ метавонад, не ки одамо ба умед мешаванд ки самолёта сидениёша мекунем ва дар дуруни ҳамун ягон чизи мумкин боша ки хӯрда бишаваш. Да что ты, черт побери, такое несешь? Не ки дар дуруни ӯ махсус пенае буд ки барои обивкаи сиденияй ва бале бародаро ӯ маҷбур мешаванд ки ба хӯрдани ӯ оғоз кунанд. Одамо ҳатто кожаҳои чамадонҳоро мехӯранд ки аз таъсири химикатҳое ки дар таркиби кожаҳо ҳастай ӯро хеле ҳам ҳолатшона безеб мекунанд. Ой, какая ж это все хуйня! Какой смысл? Тише, дядя Джуниор, я больше не могу. Баъди 9 рӯз боз як пассажири дигар мемра. Чихеле ки гуфтем, ӯ аз дуруни самолёт приёмники ёфтанд ки суҳбати ҳамдигарии байни спасателёро шунавида мешид. Дар 10 рӯз ӯ мешунаванд ки спасателё мегӯянд ки поиска бас карданд. Че, ебанутый, что ли? яъне ки ӯро наёфтанд. Ягона умеде ки ӯро наҷот метанд мурд ва баъди умед мекунанд танҳо дар худшон, дар қувватҳои худшон ки худшона бояд ягон хел тавонанд наҷот битанд. Аз одамои зиндамондагӣ шаб 27 одам ҷамъ мешаванд. Баъзеҳо захмдор буданд ва наметонистанд ки аз кӯҳ ба поён фуроянд. Не ки дар инҷа боз як мушкили дига ба миён омад ки ёи кора карда наметонистанд. Не ба хотири оне не ки дар байни одамои зиндамондагӣ одамои захмдорам буданд. Ҳатто одамое ки захм надоштанд аз захмдорода бадтар буданд, яъне ки ӯ аз гируснагира чунон иштеги буданд ки раҳ гашта наметонистанд. ӯ да худ ягон намуд хӯрок дар кор буд ки камтар қувват бигиранд ва дар ҳамин лаҳза як фикри хеле ҳам жестоки дар сари ӯ мезанад. Яъне ки аниқтараш ин фикр дар сари ҳама буд ва ҳеҷ кас ғайрат намекард ки ира ба забон биёрад ва дар ҳамин вақт ба забон меоранд. Ягона источники хӯрокворӣ бадани шахсҳои мурдашудагӣ буд. Ҳамчун католик ӯ мисол меоранд Евангелии Янара ки дар оҷа гуфта шудагиай. Ӯ ишқи дигар нест ки агар касе ҷони худша бута барои рафиқои худаш. Яъне ки баъди сухано, баъди мисоло ӯ байни ҳамдигаришон маслиҳат мекунанд ки агар касе аз аъзоҳои ҳамин одамои зиндамондагӣ бимбира, иҷозат метанд то ки дигаро ҷасади ӯра, яъне ки бадани ӯра бихӯранд. То ки худ ягон одам хатиаби зинда монад ва ба як хулосае меоянд ки одамое ки уже пеш аз ино мурдагӣ буд, албатта ки ӯ ҳам ба ҳамин кор розӣ мешиданд. Хатия камтар несправедлива мешавад ки ай ӯ намепурсанд. Мне хочется плакать. Но ба як хулосае меоянд ки раз ки мо розием, значит ё ҳам розӣ мешиданд. Решение қабул мешавад ва одамои зиндамондагӣ оғоз мекунанд ба пора кардани қисмҳои баданои ҷасадои мурдагиё то ки гӯштои ӯро бихӯранд. Дар аввал ӯ пораҳои гӯшта ях мекунанд ва якумин ужини бадмазаи худшона хӯрдана оғоз мекунанд ва оҳиста оҳиста ӯ ёд мегиранд гӯшта хубтар пора кунанд ва барои маззаи хуб додан ҳаракат мекунанд ки ӯра дар алов бирён кунанд. Это не норма, это какая-то страшная, жуткая, ужасная болезнь. Яъне ки гарчанде ки жестко метавонад бародаро бигем аз одам шашлик мекунанд. Албатта ки чихеле ки фаҳмидем дар ӯ состоянии ӯ қарор доштанд, ҳама вақт ӯ алов устроид карда наметонистанд. Вақте ки метонистанд ягон ҳила карда алов карда, ягон зажигалкаи мондагӣ, ягон чиқати мекарданд, а вақте ки алов набуд ӯ гӯшта хом мехӯрданд. Бале баъди оне ки ин одамо маҷбур шиданд ки кожаи чамадона ва обивкаи сиденира бихӯранд, дар пеши ин хеле одамо одама хӯрдан ӯ қадар ғайриоддӣ наметавонад. Яъне ки шумо дар кадом ҳолат метавонед чунон маҷбур шед ки кожаи чамадона бихӯред. Ва албатта баъде ки хӯрок меёванд, мехӯранд, сер мешаванд, аз байни одамое ки зиндамондагиянд сета аз ҳама бақувваттариншона интихоб мекунанд барои ҷустуҷӯи цивилизатсия: Нанда Парада, Роберта Канесу ва Антони Мизинтина. Дар ҳолате ки дигар одамо ба дигар кору боро машғул буданд, ин се каса иҷозат доданд ки хуб истироҳат кунанд то ки қувват бигиранд барои ҷустуҷӯ кардани цивилизатсия ва овардани кӯмак. Не ки дар сари ӯ боз як мушкили дигар рух мета, яъне ки фаромадани тарма. Ин кор рух мета 29 октябр мобайни шаб ва ин тарма фюзеляжи самолёта полностью мепӯшона ва 8 одама мекуша. Барои тасаввур кардане ки ин тарма чӣ қадар калон буд ва барои ӯ чӣ қадар мушкилӣ эҷод кард, ҳамин қадараш басанда бифаҳмед чӣ қадар ин мушкилӣ буд ки одамои зиндамондагӣ маҷбур мешаванд ки 3 рӯз ҳаракат кунанд то ки ба берун бароянд. Я охерел просто. Баъд як чанд рӯз ӯ метавонанд думи самолёта биёванд. Албатта чихеле ки медонем пеш дар фузуляжи самолёт хоб мерафтанд, ҳозир уже ҷои хобшон гум шид ва
обшивкаи дими самолета мекунанд ва аз ӯ спальни мишок мекунанд барои то ки намбра наихна кира. И спальни мишоко ҳамада намерасид. И танҳо барои ҳаму се одаме кардагӣ буданд ки ӯ бояд яъне ки разведчикошон барои ҷустуҷӯи цивилизатсия буд. 2 моҳ баъди аварӣ кардани самолет, яъне ки бародаро дар анами хел условия и одамо 2 моҳ местанд. 2 моҳ баъди садама и се одам ба разведка мераванд. хотиррасон кунам ки дар вақт 16 одам зинда мондагӣ буд. разведчико танқисӣ мекашиданд аз бемории баландӣ, куршавии барф ва албатта ки хунукии сахт. кӯе ки 5 километр баланд буд, ӯ 3 рӯз ба болои ӯ мебароянд ва албатта ки интизор буданд то ки дар пушти кӯҳ ягон тепаи сауза цивилизатсия, ягон одамое ки зиндагӣ кардесиянд мебинем, не ки баъди кӯҳ бо кӯҳ мебинанд. Ой, какая ж это все хуйня! Какой смысл? Тише, дядя Джуниор, я больше не могу. ба хотире ки запасҳое ки ӯ ҳамроҳшон гирифтагиянд бирасонад то охира, ӯ да як хулосае меоянд ки як каси ӯ бояд ба фюзеляж баргарда ва визентин бидам ёдам. Роберта Канеса ва Нанда Парадда мемона ҳамчун разведчик. албатта ки ин одамо ягон тавоноиҳои скалолазӣ надоштанд ва ягон инструментам барои кор надоштанд. тамоми 10 рӯз чӣ хеле ки метонистанд ӯ ҳаракат мекунанд ки ба болои кӯҳҳо бароянд ва аз ҳама безибиш ҳамин буд ки ӯ намедонистанд ки куҷо бирем вообще кадом направление ва цивилизатсия кадом тараф дай. просто вслепую ам ба пеш. ва хушбахтона дар охир баъди ҳамин қадар азоб кашиданшон ӯ як речкара мебинанд ва ба направлени ҳамун речка рафтан мегиранд ба як умеди ки и речка ӯро ба ягон цивилизатсия мебарад. ва албатта хушбахтона баъди як чанд қадар ҷустуҷӯшон ӯ дар упараи речка як пастуха, яъне ки як подавона мебинанд. аз ин тарафи ов чӣ қадаре ки дод мезаданд, ӯ пастух дар он тарафи ӯро намешнавид аз сабаби овози ов. Парада як записка мекунад, дар записка мефаҳмонад ки чӣ кор рух додагия ва мепурсад ки ӯ кай бармегарда барои наҷот додани ино ва ба тарафи ҳамун пастух мепартояд запискара. ин мард ба тарафи ино 2 пораи нон мепартояд ва баланд овоз мекунад танҳо як калимара: пагоҳ. бале ин мард фребшон намекунад. баъдан вертолёти спасателё меояд. Парада боша дар ин вертолёт буд фюзеляжа спасателёда нишон медиҳад ки дар фюзеляж 14 зиндамондагӣ интизор буданд спасателёро. бале бародаро, гуфтем аввал 16 кас буд, уже баъд 14 кас шид, барое ки 2 касшон дар вертолёт буданд. албатта ки чӣ хеле ки фаҳмидин ин қадар количествои одаморо як вертолёт бурда наметавонад. ӯ рӯз вертолёт танҳо 6 нафари ӯро мебарад. командаи духтуро бошад дар ҷои Садама меистанд, одамои боқимондара ёрдам метанд. рӯзи дигар, яъне ки баъди 72 рӯз асталини одамои мондагиро наҷот метаҳанд. ӯ хеле ҳам харобу лоғар ва монда шудагӣ буданд, не ки травмаҳои сахт ҷиддӣ гирифтагӣ набуданд. албатта ҳамун травмаҳое буд ки дар вақти садама гирифтанд. баъдан ӯ худшон ягон чӣ осеб надиданд ва ҳама ҳолата аз аввал то охир нақл мекунанд ва аз хешовандо, аз наздикои одамои мурдашудагӣ хоҳиш мекунанд ки ӯро бифаҳману бибахшанд. хешованду наздикои одамои мурдагӣ ӯро мефаҳманд ва мебахшандшон ва баъдан ба назди священник рафта ин ҳолата мефаҳмонанд. священник ӯро хуб гӯш мекунад ва мефаҳмонашон ки ӯ гунаҳгор ҳисобида намешаванд барои он хотире ки ӯ ягон каса накуштиянд ва ҳамун кореро карданд ки бояд мекарданд. одамои зиндамондагӣ ба якдигаришон хеле ҳам наздик шиданд, ҳамчун хешу табор, ҳамчун бародар ва чандин бор ҷои садамара омада хабар гирифта мерафтанд. як каси ӯ аз бемории рак соли 2015 мемирад ва 15 одаме ки зинда монданд як бор дар як сол вомехӯранд. 22 декабр аҳози боша шумораи одамое ки ба якдигаришон наздик шиданд, ҳамчун хешу табор шиданд ба хотири ҳамин садама 140 нафара дар бар мегирад. яъне ки хешу таборҳои иш ба иш ҳамаш якҷоя шиданд ва вомехӯранд ҳар сол. рейси даҳшатноки 571 маъшҳуре ҳамчун эл милагро де лос андес ё ин ки чуда дар анда. баъзе аз аъзои зиндамондагиҳо мемуарҳо нависонданд ки дар основани мемуари ё филмҳои документалӣ ва китобҳо навиштанд. бале бародаро, ин ҳодиса хеле ҳам ғайриоддӣ натоба ин ҳодиса реалния. ҳатто шумо метавонед ки дар махсус фонде ки ин одамо тайёр кардагиян метавонед бинависен одамои зиндамондагида ба воситаи махсус сайте ки сохтагиян. сайте ки мебинем бародаро и ҳамун сайтай. дар бораи одам хӯрдан чӣ фикр дорем бародаро? оё мешавад ки дар ҳамин хел ҳолат одама бихӯра? ва ман чӣ мегӯм? одамхӯрӣро ман ба ягон кас тавсия наметам. фикри ҳақиқатно дар комментария бинависен. видеои нава интизор бошен. ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.